Алейкум подписчикои Куктош офисал. Рӯзи 5 сентябр 2020 сола. Намошин бозор дорем. Крайзер будааст. Соли барориш 2007. Yine balonmuş. Yine balonmuş. Yine diskaş. Kaçabilirim barı durum. Салони пешай. Чорта электропакет дора. Автомат коробка, майтфон, пайтфон ҳамаш ҳаста. Ина экран дора. Салони пуштиш. Пробегиш 617 ҳазор пробег, пробеги 617 мing пробег. Газ, бензин, гази евро 4, газ евро 4. Ин салонуш. 905 905 55 51 89 905 55 51 89. Ин мошин Hyundai Sonata соли барориш 2011 2011 ҳуҷҷатош тоян моёнур. Аҳа, мошин. Kuş. Ин салони пуштиша, арқони салони 2011 yil Hyundai Sonata. Чорта электропакет дора, салони пешча чорта электропакет дора. Ина чорта электропакет дора. Ина пробегиш 184 ҳазор пробега. Ина мошин салонош, ина автомат коробка. Тонировка, планировкаш ҳаста. Ина салони қафошай. 95 ҳазор гуфтаистаи мошина. Роҳи ҳалли мушкил ба ҷо овардани қоидаҳои санитарии гигиенӣ мебошад. Саломатии худу ҳамраҳонатонро номерои телефон 905 12 97 57 97 номерои соҳиби телефонаш. Мотор 2, мотор 2, 2 объемы, объемы 2, фақат бензин сӯзитор, бензин. Hyundai Accent соли бароруш 2014. Ин салони пуштишай. Ин салони пуштиш сансани соза. Чорта электропакет дора салони пешиш. Автомат коробка. Сӯзишвориш газ, бензин, пробегиш 322 ҳазор пробега. Ина салон хоидавия 85 ҳазор мега. Бо муомила дора мега. Номерои телефон 937 73 00 16. Крайзер будааст. Соли барориш 2009, объемиш 2 ҳафта. Ин мошин ҳуҷҷатош 8 моҳи дига дора. Ина вай пишти мошина Крайзер. Ина балонуш дар ҳолати хуб аст. Ина салон пеша чорта электропакет дора. Пробегаш 168 ҳазор пробега. 66 168 166 ҳазор пробега. Автомат коробкаи мошин дар ҳолати хуб. Мотор 2.7. Чанд та гуфтаи сака? Ҳоҷӣ? Ина 55. 55 ҳазор, а? Бо савдо мешавад. Бо савдо мешавад. Номерои телефон? 4 1 250 70. 4 1 250 70. 250 70, а? Ин Opel Zafira будааст. Соли барориш 2007 сола. Инаҳа баллонуш дар ҳолати хуб аст. Ина салони пишта. Ин салони пишташ қоида я. Ин салони пеша 4 та электропакет дора. Очень мультирула. Мошин механика. Пробегаш мошин 26 265 ҳазор пробега. Ина салонуш. Ила чанд сум гуфтаси ози? 66 та бо гап мезанем. 66 та бо гап мезанем. Номерои телефонтон? 550 70 92 92. 550 70 92 92. Объемш ду, да? Мошин. Ина салониш қоидавия. Он камбудӣ надора. Бензини сӯзишвориш бензини холия. Opel Astra G. HBK Astra G S HBK. Соли барориш 2001. Напиша. Инаҳа салони пишай. Ош қоидавияй. Дута электропакет дора салони пешаш. Мошин механик. Майтафон дора. Инаҳа си пробег нишон медода шура. 293 ҳазор пробега. 47 ҳазор мега. 47 ҳазор сомонӣ мега. Номерои телефон барои томоз 909 99 90 909 99 99 909 99 99 74 барои томоз. Opel Astra G HB 2001 сола, соли барориш ва як шаша дута электропакет дора, дута электропакет дора. Мошин механика. Пробег шоз мебинем 388 пробега. Айтофон дора. Оина пуйнаш қоидави. Инаҳа бензина фақат. Мотор инжектора. Ози мебинем капотша. Ина капоташ. Мотор инжектор. Мотор инжектора. Саб фоиза. Бине. Мошинои нав зада гарантияш қати. Ҳамаш. Чой пусидаги мусидаги надорам. Задаги пусидаги ягон ҷо надорам. Ҳамаш да гарантия. Любой хи проверка. Opel Astra G. Opel Стражи соли бароиш 2001 сола. Инаҳа балонш дар ҳолати хуб аст. Салони пешша, салони пуштиша, ина салонуш чуқур кашидагӣ. Дута электропакет дора. Мошин механика, экран дора, монитор дора. Пробегша мебинем 464 ҳазор пробега. Инаҳа хоби завия. Моторш инжектора. Моторш инжектор аст. Фоиза. Хунда 2010 сола, соли барориш. Ина. Ина вайш салонуш. Мына телефон кыласызбы? Салони чорта электропакет дора. Рул мултирулай, автомат коробка. Оҷи 93 544 544 66 94 66 94. Оғои Худоидод. Оғои Худоидод. Короче, 60. Раҳмат бародаро. Элегант. Мошин Мерседес бузаш, соли бароиш 97 солай. Сӯзишвориш газ, бензин, мошин элегантай. Инаҳа. Пеша. Балонуш дар ҳолати хуб аст. Салони пуштиша. Салони пешиша чорта электропакет дорам, мошин механика. Ина экран дора, ҳамаш 40 ҳазор гуфтеста. 398 ҳазор пробега. Ҳамин номеро боша 900 900. Номеро телефонтон ака. 38 32 446 904 11 44 41. Раҳмат бародар. Некси соли барориш 98 сола. Пуштиша. Я сола уҷат дора. Ина балонуш. Салони дуриш пуштиша. Чорта электропакет дора. 200 пробег 352 ҳазор пробега. 18 ҳазор сомон гуфтен чанд? Сиделнош Опел. Аҳа, Опел, а? Сиделнош. Номеро телефонтон таға? 93 407 93 407 20 22 20 22. اینجا شما نشان داده که اون هم سوم جوش میکفانده. نه انجام نشه ببین. نه نه اون کفدگی نداره. سنش کنم. این Audi мошин соли барориш 2006. Қуя 7 моторш объемш 3.6. Хуб аст балон. Салон пиштиша, кожаный салона. Чорта электропакет дора. Километр пробегаш 248 ҳазор пробега. Мошин автомат коробка, экран дора, панорама. 140. Чанд та гуфти ира? 140 та гуфтасан. Номери соҳибаш? 907 70 64 74. 64 74. Як лимузин даст соли бароиш 2000 май. Ина съемка кадай съемка машаста. Ина балонуш лимузин. Ина лимузин. Пиштша. Дари лимузина 85 ҳазор сомон мега. Заказ ҳам меравай лимузин. Ина дари лимузин қоидавия бародаро. Ина ҷои бакал он нишаста ина бародаро ҷуно. Кожаный салон мешавад. Ина света музикош бародаро. Ина ҳамаш 100% қоидаи лимузин. Чанд сом гуфти ҳоҷӣ? 85 ҳазор. Номеро телефонтон? 915 915 45 45 64 24 64 24. Чорт электропакет. Салонош қоидавия. Пробегаш чи пробегаш надидем, наметавонем. Пробегаш 296 ҳазор пробега. Ина скош дабаеш чаша. Шин автомат коробка. 65 ҳазор сомон мегирад. Лимузин 2000 сол.